Агар ки шуморо дар олмон ба кори сиёҳ биқапанд чӣ гап мешавад? Хуб гӯш кунед нафароне ки шумо аллакай дар олмон ҳастед, кор мекунед ки мехонед дар ягон ҷо. 1 январи соли 2026 сар карда олмон қонуни нав қабул кард ва системаи контроли кори сиёҳа бисёр ҳам сахттар гирифт назар ба солҳои пештара. Ин маъноеро дорад ки шанси бисёр ҳам баланде ки шумо ба даст меафтед. Онҳо чӣ доранд? Диҷитали контрол бисёртар шуд, искусствии интеллект боз дар ҳаминҷо ҳам ҳаст. Ҳамаи ҳамон даниёе ки шумо дорен контрол мекунанд, мебинанд ки аз куҷо шумо сум мегиред, куҷо сум расход мекунед. Ба ҳамин хотир эҳтиёт кунед. Ва мабодое ки шумо ба даст афтодед, чӣ гап мешавад? Якум ҳолаташ шумо ки сабуктарай метавонед ки халос бишен. И штрафай албатта, штрафаш то 5000 евро. То 5000 евро шумо метавонанд штраф кунанд, бигӯянд ки хай дофи дигар накун. Ё ин ки ҳолати дуюмаш аст. Агар ки шуморо такроран меқапанд, ё ин ки миқдори суми коркардагии шумо бисёр ҳам зиёд аст, шуморо ай 5 то 10 сол метавонанд ки дар маҳбас чинонанд. Ва ҳолати сеюмаш аст, и барои нафарое ки мисли мову шумо аз хориҷа ҳастем дар олмон, и депортатсия, яъне ки ҳамон авфентасители шуморо бекор мекунанд ва шуморо хонароӣ мекунанд ва то вақте ки ҳастен шумо чанд сол дигар наметавонед тарафҳои Германия омада. Ба ҳамин хотир пеш аз ин ки шумо ҳам кори сиёҳа сар мекунед, бо фикр кунед ки ҳамин корҳоро карданаш дурустае ё ин ки не. Ва кордиҳандае ки шуморо кор пешниҳод мекунад ва мегӯяд ки на ман шумо дар кори сиёҳ пешниҳод мекунам, биё кор кун қатима, ӯро метавонанд то 500,000 евроро штраф кунанд. Ба ҳамин хотир нафарое ки кор мекунед дар инҷо ҳастен, эҳтиёт бошед. Ва агар видео маъқул бошад, конечно, подписатсия, лайк фаромӯш накунед ва мисли дигар видеои фоидаовар бисёр ҳастед дар канал. Як бор дар омада бинед. То видеои дигар, худоҳафиз. Салом алейкум.